қонунҳои маънавӣ Сарват Саидмурод Давлатов. хонандаи муҳтарам, шояд ҳар одам вақтҳои вазнини зиндагиро аз сар гузаронидааст. бо мушкилот ягон касро ба ҳайрат гузошта наметавонӣ. шояд мушкилот дар ҳаёт ҳамқадими доимии ҳар яки мо аст. беҳуда нагуфтаанд ки агар Аллоҳ хоҳад ки ба одам тӯҳфа кунад, онро бо мушкилӣ печонида медиҳад. мушкилоти худро ҳал карда мо ба тарафи мақсадҳои худ пеш меравем. охир ҳар як мушкилӣ ин боз як зинаи боло баромадан аз норбонди ҳаёт мебошад. агар мо боло баромаданро давом надиҳем, оҳиста оҳиста ба поён мефароем. тамоми ғалабаҳову бурди мо, ҳамаи муваффақиятҳои фарҳанг бо шарофати кӯшишу ғайрат барои ҳалли мушкилӣ ба даст омаданд. дар ин ҳаёт ҳар инсон баъзан яккаву танҳо мемонад. ҳар инсон маҷбур аст ки ҳаёти худро, тақдири худро танҳо аз сар гузаронад. тақдир на ҳама вақт бо мо муомилаи хуб мекунад. на ҳамеша вай нисбати мо бо инсоф аст. аммо бори вазнини онро бояд ҳар инсон танҳо бардошта пеш барад. агар он борро афтонем, он гоҳ ҳаёт шикастанаш мумкин аст ва захми он ҳамеша боқӣ мемонад. чӣ тавре ки мо зиндагӣ накунем, зиндагӣ мегузарад, аммо ҳам аз ҳаёти хуб ва ҳам аз ҳаёти бад асари он боқӣ мемонад. ҳар инсон вақти шукуфтан ва вақти хазони ҳаёти худро ҳамчун баҳору тирамоҳ аз сар мегузаронад. аммо ба мо зарур аст ки равшание дошта бошем ки он моро бо роҳи дуруст ҳидоят кунад. ин равшанӣ покизагӣ ахлоқи мо мебошад. ин китобе ки дар даст доред шуморо барои инсони пок будан тарбият мекунад. дар ин китоб мисолҳои зиёде аз ҳаёти воқеӣ оварда шуданд. илме ки дар ин китоб мавҷуд аст ба ман ёрӣ расонид. аз одаме ки ҳама чизаш барбод рафта буд, вайро наздиконаш писанд намекарданд. ҳатто барои худкушӣ розӣ буд, то дараҷаи одами вообрӯи тоҷири давлатманд расам. илму ҳикмати ин китоб ба мо аз асрҳои қадим омада расидааст. ман боварӣ комил дорам, касе ин китобро мехонад ва истифода мебарад, муроду мақсаде дошта бошад, худованд мустаҷаб мегардонад. офтобе ки миллионҳо сол аз шарқ мебаромад, то ҳол ҳам аз шарқ мебарояд. қонунҳои ҳақиқат абадӣ мебошанд. он қонунҳо фарқе надоранд, хоҳ онҳоро мо фаҳмем ё нафаҳмем, ба таври худ пеш мераванд. онҳо фақат ба офаридагор итоат мекунанд. бо омӯхтани он қонунҳо оҳиста оҳиста мефаҳмем ки мо зарраи махлуқоти худованд, зарраи комилтарини он ҳастем. аммо роҳи ба камолрасии мукаммалиро танҳо ба воситаи азобҳои рӯҳӣ, лаҳзаҳои пурҷӯшу хурӯш, дигаргуниҳои қатъии ҳаёт гузаштан мумкин аст. як лаҳза андеша кунед. охир одам аз замин истода тавонист ки масофаи байни замину осмонро ҳисоб кунад ва хеле чизҳоро омӯзад. пас инсон агар хоҳад, бисёр чизҳоро иҷро карда метавонад. магар ин мӯъҷиза нест? ҳар яки мо хоҷаини тақдири худ мебошем. тақдирҷунбони ҳар инсон худи ӯ аст. охир худованд моро барои ҷазо дидану азоб кашидан наофаридааст. охир аз одами нодону сарсахт будани мо ба ҳеҷ кас фоидае нест. аллоҳ ба мо ҳаётро додааст ки чун инсон зиндагӣ кунем. дар тамоми ҳаёт инсон фақат як шоҳкор месозад, худро месозад. ман аз таҳти дил ба ҳамаи он касоне ки барои навиштани ин китоб ба ман кӯмак расониданд, миннатдории худро баён мекунам. охир бе ёрии онҳо ман танҳо як худам аз ӯҳдаи ин кор баромада наметавонистам. журналист Алимбеков ҳамаи он чизҳое ки ман мехостам ба хонандаи азизам расонам, ба таври равшан баён карда тавонист. ба ӯ миннатдорӣ баён мекунам. ба рассом Жумадил ки бе ёрии вай ба хонанда расонидани ақидаҳоям хеле мушкил буд, миннатдорӣ баён мекунам. ба мусаҳҳи Нина Терлецкая барои он миннатдорӣ бепоёнро баён мекунам ки тамоми навиштаҳои маро
босаброна ислоҳ кардааст. аз самими қалбам ба таҳрихес Александр Пак миннатдорӣ баён мекунам, ки матни оддиро ба китоби сеҳрангез табдил медиҳад. бе меҳнати ин кас китобе ки шумо дар даст доред намуди ҳозирашро гирифта наметавонист. ва миннатдории бузурги худро ба шумо хонандаи азиз баён мекунам. барои шумо ва аҳли оилатон дуо мекунам, ки баъди хондану риоя кардани қоидаи ин китоб ба шумо фоидаи калон орад. қисми якум. меҳрон. имтиҳони ҳаёт. меҳрон дар шаҳр ғамгинона бепарвоёна ба мошинҳои гуногуни аз пешаш раванда нигоҳ карда роҳ мерафт. вай витринаҳои рангоранги магазинҳо, одамонеро ки аз пешаш мебаромаданд ва ба корҳои худ саросемавор мерафтанд, гӯё намедид. баръакси одамони шитобзада, меҳрон имрӯз ба ҷои шитоб намекард, чунки ҷои шитоб ҳам набуд. меҳронро аз кор пеш карда буданд. аз он коре ки вай барои он ҳамин қадар қуввату ҳаракати худро сарф карда буд, аз он коре ки ба он орзуу умедҳо ва пешравии касбашро пайваст карда буд, ронда шуда буд. ва болои ҳамаи ин вай бо занаш ҷанҷол кард. охир онҳо соли чорум аст, ки меҳрубонона зиндагӣ мекунанд. меҳрон ҳатто дар хотир ҳам надорад, ки онҳо кай охирон бор ҷанҷол карда буданд. ва боз вай ба қарибӣ барои оила шароити хубу сазовор сохтан қарзи калон гирифт. умедвор буд, ки моҳонаашро зиёд мекунанду вай ба осонӣ қарзашро соф мекунад. ва ҳозир бошад ҳамаи умеду орзуҳояш дар як лаҳза барбод рафтанд. меҳрон намедонист, ки чӣ кор кунад. вай давраи донишҷӯиашро ба хотир овард, ки хеле азоб кашида буд. ҳатто гап дар сари он нест, ки аз дигар ҳамсабақонаш, ки парвои фалак надоштанду фақат дар вақти имтиҳон камтар барои имтиҳон давғеҷ мекарданд, вай тамоми вуҷудашро ба илму дониш сарф карда буд. барои ошнобозӣ вақт надошт. соатҳои дарозро дар китобхона мегузаронд. забони англисиро аз ёд мекард. бо хориҷиҳо мушоират карда забони англисиашро равон мекард. ва болои ҳамаи ин вай ҳар бегоҳ ба мардикорӣ мебаромад, чунки намехост аз падару модар пул хоҳад. албатта онҳо ҳадди алимкон ёрӣ мерасониданд, лекин намехост онҳо барои вай азоб кашанд. падараш доим ба вай мегуфт: ту мардаки комил шудаӣ ва ояндатро бояд худат созӣ. худат чӣ кор карданатро донӣ ва бо ёрдами ҳеҷ касе умедвор нашавӣ. агар ногоҳ корат ноомад кунад, барои он ошнову хешонатро гунаҳкор накун. фақат ҳамон вақт барои ба даст овардани натиҷа кор мекунӣ ва барои ноомади корат баҳонаву сабаб намекобӣ. ҳамон вақти донишҷӯӣ дар байни ҳамсабақонаш ҳамчун одами меҳнатдӯсте, ки корҳои беҳудаву вақтхуширо дӯст намедошт, ном бароварда буд. мумкин барои ҳамин бошад, ки муаллимон вайро ба ҳама мисол оварда таъриф мекарданд. мегуфтанд, ки вай соҳиби корҳои калон мешавад. меҳрон бо баҳои аъло донишгоҳро тамом карда дипломи сурх гирифт. аллакай дар панҷум курсӣ ӯро барои ёд гирифтани кор ба корхонаҳои бообрӯ даъват карданд. ҳозир дар ҳамин вақти вазнини ҳаёти худ меҳрон дудила буд. агар ҳамин қадар кӯшишу ғайрате, ки дар донишгоҳ карда буд, барои ба даст овардани муваффақият кифоят набошад, магар аз дилхушиҳое, ки дар давраи донишҷӯӣ дастрасӣ дошт, даст кашиданаш дуруст буд. барои чӣ дар давраи донишҷӯияш ҳамин қадар ба илм ҷиддӣ муносибат кард ва дар корхона ҳам низ ҳамин қадар кӯшиш кард, ки кор пеш равад, аммо ба пешравиаш корхона ёрӣ расонида натавонист. вай инро фаҳмида наметавонист. охир барои кору амал ҷиддӣ муносибат накарда ба корҳои калон соҳиб шудан мумкин будааст. масалан, ҳастанд одамони бедонишу танбалу худнамое, ки фақат хушомад зада метавонанд. дар вақти лозим ба сардор нишон дода метавонанд, ки гӯё танҳо онҳо барои кор сахт меҳнат карда истодаанд. дигарон бекоранд. онҳо нисбат ба он касе, ки ҳаққонӣ меҳнат мекунаду ҳам илму дониши кифоя дорад,
дар назди роҳбар бисёртар қадр карда мешаванду соҳиби мансабҳои калон мешаванд. Барои чӣ? баъди тамом кардани донишгоҳ Меҳронро ба корхонаи бообрӯӣ ба кор гирифта моҳонаи ояндаи калон ваъда карданд. ҳамаи ҳамкурсонаш ҳасади ӯро мехӯрданд. дӯстонаш мегуфтанд ки акнун корҳои вай пеш меравад. дӯстонаш мегуфтанд ки акнун корҳои вай пеш мераванд. мансаби калон аз они ӯст. дар оғози кор таърифи одамон рост баромад. вай пурра ба кор дода шуда буд. аз ҳама барвақт ба кор омада, аз ҳама охир ба хонааш мерафт. ин амали вай, ки фақат кор гуфта дигар худашро ҳам фикр намекард, дар аввалҳо ба сардоронаш писанд буд ва ӯро барои ин кораш ҳавасманд ҳам мекарданд. ҳатто баъди хонадор шуданаш акнун барои ду кас кор кардан лозим гуфта зиёдтар кор кард. баъди писардор шуданаш кораш аз он ҳам зиёдтар шуд. Меҳрон барои азоб накашидани оилааш ҳама корро мекард. ният ки дошт баъди 1 сол ба тариқи кредит хонаи сеҳуҷрагиро дар ҷойи баобрӯ харид. оила тамоми маънои вуҷуди вай гардида буд. барои шароити хонаро беҳтар кардану мебелу асбоби рӯзгори навро соҳиб шудан, боз кредит гирифтан дар кор шуд. хаёл мекард ки гӯё акнун бо хотири ҷамъ кор мекунад, чунки ҳамаи шароитро барои оилааш муҳайё карда буд. акнун барои вай аз ҳама муҳим кор кардан ва боз дам нагирифта кор кардан буд. барои вай фарқе надошт ки ба оилааш вақти кам сарф мекунад, аз кор дер меояд, баъзан нисфи шаб ҳам ояд, фарқе надошт. ҳатто барои бо оила шишта суҳбат кардан вақт надошт. ҳамин ки аз кор омад, фақат як орзу дошт: тезтар ба ҷойгоҳ даромада каме дам гирад. ҳамаи ин ранҷу ҷафои вай ба чашмаш наменамуд, чунки ҳамаи онро барои хубтару беҳтар шудани оилааш мекунад. меҳрон 100% бовар дошт ки оҳиста оҳиста қарзашро соф мекунад. сардораш дар корхона вайро барои дониши хуб доштанаш хеле қадр мекард ва ҳамкоронаш низ ӯро ҳурмат мекарданд. баъди 1-2 моҳ кор карданаш ваъдаҳои калон дода гуфтанд ки ба вай вазифаи баландтар медиҳанду моҳонашро ҳам зиёд мекунанд. барои ҳамин ҳам ба ояндааш боварӣ зиёд дошт ва орзуҳояш низ калон буд. ҳодиса яку якбора тамоми орзуҳои Меҳрон барбод рафтанд. ҳеҷ кас дар хаёлаш ҳам набуд ки роҳбарони корхона нав мешаванд. якум роҳбарони нав ба кам кардани ҷойи кор сар карданд. аммо Меҳрон бовар намекард ки ӯро низ аз кор пеш мекунанд. ягон каси дигарро пеш мекунанду танҳо вайро пеш намекунанд. наход ки маҳз вайро пеш кунанд. охир ӯ барои ин кор чӣ қадар меҳнату заҳмат кашидааст. барои ба қуллаи баландтар баромадану пешравии корхона чӣ қадар корҳоро анҷом додааст. наход ҳамаш бефоида бошад. аммо ба ҳамаи ин нигоҳ накарда ин ҳодиса рух дод. ҳамаи корҳоеро ки барои корхона карда буд, ҳеҷ кас ҳатто ба назар ҳам намегирифт. ҷавон фармони аз кор озод шуданашро гирифт. инро фаҳмида дақиқаҳои аввал одами корбарин ҳеҷ чизро нашунида ба ҳеҷ кас аҳамият надода шах шуда нишаста буд. ҳоло ҳам бовариш намеомад. қариб баъди 10 дақиқа камтар ба худ омад. аммо дар вақти супоридани ҳуҷҷатҳои кор, имзо карда гирифтани ҳисобпулӣ, дар вақти хайрхуш кардан бо коргаронаш, ин корҳоро бо суръат иҷро мекард, гӯё ҳеҷ чизеро намедиду намешунид. ба сараш танҳо як суол меомад: охир барои чӣ ин гуна беинсофӣ карданд? вақте ки ба кӯча баромад, намедонист ба куҷо равад. яку якбора ҷанҷоли саҳрӣ бо занаш кардааш ба ёдаш омад. танҳо барои як маломати хурдтарини занаш ҷанҷол калон шуд. фақат ҳозир фаҳмид ки ба ҷанҷол худаш гунаҳкор аст. шояд ба он мушкилоти ба сараш омадаи рӯзҳои охир таъсир расонида буданд. аммо ин ӯро зарраи ҳам ҳатто дар чашми худаш беайб намесозад. вай охир бо занаш қариб муноқиша намекард. онҳо бо як ишора якдигарро мефаҳмиданд.
ва агар ягон муноқиша шавад танҳо бо сабаби хешованд ба миён меомад. дар ин вақт ҳам вай ва ҳам занаш тарафи хешони худро мегирифтанд. ин муноқишаҳо танҳо дар ибтидои ҳаёти якҷоя ба вуҷуд меомаданд. оҳиста оҳиста онҳо чунин мавҷҳои қиррадорро паси сар мекардагӣ шуданд. акнун меҳрон ҳатто наметавонист ба хотир орад ки кай онҳо охирин бор ва барои чӣ ҷанҷол карда буданд. акнун ба тарафи номаълум мерафт, намедонист ки чӣ кор кунад, ба куҷо равад, аз чӣ корро сар кунад. бо сарф намудани чанд сол барои ба даст овардани мақсади асосии худ сарватманд ва муваффақ будан, вай натиҷаҳои калонро ба даст овард, ба орзуи худ наздик шуд ва дар як лаҳза ногаҳон боз дар саршавии ҳамон роҳ қарор дорад. боз қарзҳои зиёд, ки бори гарони онҳоро вай аллакай ҳис мекунад. барои чӣ ин маҳз бо ман рух дод? борҳо вай аз худ мепурсид: гуноҳи ман чист? шунавандагони азиз, дар қисмҳои оянда хайр, сарбаланду обод бошед. дастгирӣ карданро фаромӯш накунед, чун дастгирии шумо ин пешравии мо.